Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Рости гап ин тараф омадам, вай тараф рафтам, то ки ягон ҷои рӯшноӣ наанзда истаму суханҳома гӯям. Дӯстони азиз, дар ҳамин аввали видео мехоҳам шуморо бо як канали бисёр хуб шинос кунам. Номи ин канал пухтупазҳои олӣ мебошад. Аз номи канал маълум аст ки дар ин канал пухтупазҳо бисёр ҳастанд. Дар ин канал на танҳо пухтупазҳо, балки влогҳо низ ҳастанд. Ман боварӣ дорам ки шумо дӯстони азиз дастгирӣ мекунед. ҳатман дӯстони азиз дар омада хабар гиред. Мумкин ин канал ба шумо писанд ояд, ягон чизи нав ба худ мегиред. Ман боварӣ дорам ки шумо ҳар як блогерои навро дастгирӣ мекунед. Ссилкаи ин канал бошад дар поёни видео, яъне дар комментария. дӯстони азиз, имрӯз чӣ хеле ки мебинед ҳаво гирифтагӣ ҳаста, берун шамол 7 дараҷа, салмо файродор аст, сир кашидеста ва имрӯз нақшаҳо беҳад бисёр буданд, лекин ҳамин ҳавои саҳар ка дидидам рости гап ай хоб хестан ҳатто нахостам. лекин боз имрӯз рӯзи ҷумъа ҳаста. кӯдакоям ман гусел кардам ҳамаша садик ва хостам ки ҳама ҷо як бор уборка кунам, салмо набинам чӣ хел. дӯстони азиз, якбора фикрома ба охир расонам, гуфтему баъд рафта салмона гуворода бандема. хулиган 5 минут хаб намекунад, бедор бошад, агар ту бояд мана даст гирифта ҳама хел фақат муаҳвол кати. ва дӯстони азиз, имрӯз чӣ хеле гуфтам нақшаҳо бисёр ҳастанд. пилисоз кардан мехоҳам, хамир кардан, бисёр не камакак хамир кардан мехоҳам. амин нони свежи гӯем, барои он ки хела шуд ки хамири нон накардем. нони свежи мехоҳам кардан. нон буду мехостам ки ҳамаш пура тамом шавад, баъд хамир кунем. тамом. анами хелбочи нақшаҳо бегоҳ блинчики кардан мехоҳам. хезем равем уборка кунем, салмона аввал гуворода бандем, хоб равада. хоб мерӣ ё ки не? Салмон хоб мерӣ? бӯй ба мазза мекунад. хулиган. гуворода хоб мерӣ? механдад, механдад, ҳама гапа мефаҳмад уже. анам хел дӯстони азиз, дӯстони азиз, чӣ хеле ки диден, ман аллакай хамири нонро тайёр кардам ва пилисоз карданда гузаштем. Хостам ҳам хел беҳиҷи хонаҳои пилисоз кунам, чангои тоза кунам, то ки
хона як бор свежӣ истад гӯям. Ва дӯстони азиз, каме хостам дар бораи саволҳое ки дар видео монден, аниқтараш дар канали Арзанда дар охирони видео бисёр фикрҳои хуб ҳастанд, дастгириҳо. Раҳмати калон ба ҳар яки шумо дӯстони азиз, ки ин қадар суханҳои хуб менависен, комментарияҳои нағз менависен. Дастгириҳотон беҳад бисёр ҳастад ва хела мо хурсанд мешем, ки бисёр дастгирӣ мекунед шумо ва боз ҳавасманд мешем, ки то ки видео дар канали Арзанда бисёртар шавад. Вақте ки ман комментарияҳо хондам, дӯстони азиз, ман беҳад хурсанд шудам барои он ки шумо дӯстони азиз, занҳои гиромӣ дар зиндагӣ хушбахт ҳастем. Дар оилаи шумо якдигарфаҳмӣ ҳаст, иззату эҳтиром ҳаст. Ин беҳад инсонро хушбахту хурсанд мекунад, ман боварӣ дорам. Ва боз шахсоне буданд ки навистанд ки якдигарфаҳмӣ нестай, дастгирӣ нестай. Ва рости гап чӣ гуфтанӣ ҳастам ба он занҳо. На танҳо ба он занҳо, балки ба ҳар як зан пеш аз ҳама мо бояд ки худмона иззату эҳтиром кунем, худмона дӯст дорем, ки то ки як каси дигар моя иззат кунад. Вақте ки ҳар як зан худаша иззату эҳтиром мекунад, пеш аз ҳама намемонад ки ягон каси дигар нисбати вай ноҳурматӣ кунад, нисбати вай гапҳои бад занад. Умуман гирем, дӯстони азиз. Барои ҳамин пеш аз ҳама бояд ки мо худамона ҳурмату иззат кунем, дӯстони азиз. Илоҳо ҳар яки шумо занҳои азиз, дӯстони гиромӣ, дар зиндагӣ хушбахт бошед. Дар пастиҳои зиндагӣ, дар душвориҳои зиндагӣ босабр бошед. Ба корҳоятон пешравиҳо хонам, дӯстони азиз. Ман фикру ақидаҳои шумо дар комментария интизор ҳастам. нависен ва лайк монданро фаромӯш накунед. Агар шумо меҳмони канали мо бошед, пеш аз ҳама хуш омадед. Видеоҳои моро тамошо кунед, фикротонро дар комментария нависен. раҳмати калон ки шумо бо мо ҳастен ва дастгирӣ мекунед. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, ман ҳама ҷой тоза карда буромадам. Ман раковинаҳояшро тоза карда, оинаҳоя ҳамаашро тоза кардам ва инҷода гулҳоя овардам. Ва гуфтам ки камтар ҳамин гулҳо дар низ аҳамиятия. ҳатто чанг гирифтагӣ буданд. Ман инаша алакай шуштам. Ман инаша мехоҳам ин баргҳое ки хоб рафтагӣ ҳастанд бирам шонаю ва бо як боршон бинед чӣ хеле чанг гирифтагӣ ҳастанд. тозашон кунум ва дигариҳошон низ оварда як бора мехел шум шонаю ва бурда монум шона. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, инаша ман хел бастам баландтар. Якта ай поён бастагӣ будам, бояд ай дига ай баландӣ бастам шаки, то ки ман хел хушрӯ истад. Мана дӯстони азиз, ҳатто аз ҳадди бад титипит буд. ман ин баргоша хелош дарозан хеле қатӣ, бисёр бад қатӣ безеб меистанд. чӯбошон сахт мешад, бад қат мешад. ва рости гап ине зимистонда гӯям хунукида шарт нест ҳар дафъа душ карда. не ки аз сабабе ки ман чанг гирифтагӣ ҳастам, барои ҳамин ман инаша бинен чӣ хел шудагӣ ҳастай. рости гап ҳамин гула ман вообще нафаҳмидам ки ягон гул мекуна намекуна. лекин мегӯянд ки ин бояд гул кунад дар як моҳ як бор ё ки якта гул мекуна хела меиста мегӯяд. не ки ҳамин чанд қашуд ки як сол зиёда ки ҳамин дар хонаи ман ҳастад, не ки ягон бор гул накардай. ва чӣ хеле ки мебинед, дӯстони азиз, баргашт зард шудай. якта ай ҳамин гул дар хонаи очам ҳастад, вай низ ҳамхел баргошт зард шуда чӯб шуда истодагӣ ҳастай. гул кардагӣ неста ягон бор. ба фикрам инам ҳамхела чӣ намедонам ки чӣ кош кунам. ҳамин ки сабзай маъқулай, ранги пластмасс вибарина ин баргошт, намегӯ ки зинда ҳастай, не ки соз. ман инаша низ овардам. мана салмон файрудра ман инаша вайша сиёвуш шикаста буд, хелом ки бурида партом шад ё иста.
дӯстони азиз, ман ҷида ман камакак кулчаҳои нонора звола кардам мондам ва ақута мондам шӯрбо гарм шавад. Куда шӯрботям хонада шитян ждат каресян ҳози тез шӯрбо каш мешана. дӯстони азиз, ман ҷида дуюм партияша ман ноноя вай кардам. Чӣ мегӯянд? Кулчаҳои аниқтараш гӯям рост кардам, фарак задам, обчошидам, мемонем шуна меистанд. Кулчаҳое ки аллакай тайёр шудаги ҳастанд. дӯстони азиз, наханден. Рости гап ман ино хушрӯ тинук карда будум, монда будум шуна. Лекин намедонам бода ҳатто вай карда будум шуна. Чӣ мегӯянд? Чӯбча зада будум шуна ки то ки вай шаванд. Дам нашаванд. Не ки ман намедонам барои чӣ ино иқад дам кардиянд. Вай куда вай додум. Чой додум шуна, пичини бурдум шуна пешушонда. Ҳавоя нигоҳ кардум, омадум бинум ки ҳамхали вай шудиянд. Дам кардиянд гӯям умуман. Хай, ҳеҷ кор намекунад, мехӯрем. асосан ки кулчаҳои бамазза, ширу роған кати гӯям. Намехӯрем. дӯстони азиз, мана ин сетаи дигашам тайёр шудан. Чихеле ки мебинед иношам низ пончик шудаям. Аз сабабе ки чихеле ки гуфтам хамир хунуграс шудаги ҳаста, барои ҳамин ҳам хеле меша. Ҳам гул задаги ҳастанд, бинед. Мана инош гул задаги ҳастанд. Хай умуман гирем. Асосан ки беҳад ба мазза шудаги ҳастанд. дӯстони азиз, биёин ҳамин кати влога ба охир расонем. Хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед.